дар идомаи тағйироти кадрӣ дар ҳукумати Тоҷикистон рӯзи 20 ноябр вазири собиқадори дифоъ Шералӣ Хайруллоев мақомашро тарк кард ва ҷои ӯро шогирдаш генерал-лейтенант Шералӣ Мирзо гирифт. Шералӣ Мирзо 46 сола аз низомиёни ҳирфаӣ буда дар вазифаҳои муовини вазири дифоъ ва то дирӯз фармондеҳи нирӯҳои марзбонии Тоҷикистон кор кардааст. ҷои ӯро дар мақоми фармондеҳи нирӯҳои марзбонӣ генерал Раҷабалӣ Раҳмоналиев фармондеҳи горди миллии Тоҷикистон гирифт. ба ин мақом имрӯз полковник Бобоҷон Ҷамолзода таъйин шуд. айни замон рӯзи 20 ноябр бо амри президент вазири умури дохила Рамазон Раҳимов ва раҳбари кумитаи амнияти миллӣ Саймумин Ятимов дубора ба мақомҳои худ таъйин шуданд. дар тағйироти кадрӣ ки дирӯз шурӯъ шуд, раисони ҳукумати Бадахшон ва чанд ноҳияи ин вилоят нав шуданд. як ҳайати кории ҳукумати вилояти Суғд бо ҳадафи арзёбии роҳҳои ҷилавгирӣ аз низоъҳои марбут ба дастрасӣ ба захираҳои об ба вилояти Бодканди Қирғизистон сафар кардааст. нишасти коршиносони ду кишварро хабарнигори бахши қирғизии радиои озодӣ пайгирӣ мекунад. Жаңжалдардын алдын алуу боюнча Баткен облустук кеңешме комитетинин демилгеси мулоқоти имрӯзаро бахши ҷилавгирӣ аз низоъҳои вилояти Бодканд сарпарастӣ мекунад. ҳайати Тоҷикистон аз 10 коршинос иборат аст ва онҳо бо ҳамтаҳои қирғизашон истифодаи муштарак ва бо самари захираҳои обӣ ва ҳамчунин пешгирӣ аз баҳсҳо дар шароити камбуди обро баррасӣ мекунанд. үнөмдүү пайдалануу үчүн окутуу, биргелешип аракеттерди көрүү маселеси талкууланды. аз вилояти Бодканди Қирғизистон 5 руди минтақа сарчашма мегирад ки захираҳои онро 3 кишвари Осиёи марказӣ истифода мебаранд. 20 ноябр бо ташаббуси Созмони Милали Муттаҳид рӯзи ҷаҳонии пешгирӣ аз хушунати кӯдакон унвон шудааст. арзёбиҳои коршиносони байналмилалӣ нишон медиҳад ки дар Тоҷикистон ҳар кӯдаки шашум бо табъизу зӯроварӣ рӯбарӯ аст. дар Тоҷикистон беш аз 50% аҳолӣ то 17 сола аст ва мушкилоти мисли маҳдудият дар дастрасӣ ба таҳсили хуб, сӯистифода аз нирӯи корӣ ва хушунати хонаводагӣ боис ба болоравии ҳодисаҳои нақзи ҳуқуқи кӯдак мешавад. ман орзу дорам ки падарам аз Россия биёяд. падари ман 2 сол шуда дар Россия. ва дар Душанбе театри мустақили Русия намоишномаи Мастер ва Маргаритаро аз рӯи асари нависандаи барҷастаи рус Михаил Булгаков анҷом дод. дар 2 рӯзи ин намоишнома театр пур аз мухлисон ва ҳаводорони ташнаи ҳунари касбии театрӣ буд. тамошобинон ва ҳам мунаққидон ба кори ҳунармандони рус баҳои баланд доданд. Мастер ва Маргарита аз асарҳои маъруф ва хеле асрорангези Булгаков аст ки дар бораи зиддиятҳои хислатҳои инсонӣ, некиву бадӣ, такрори рӯйдодҳои таърихии гузаштаи дур ва замони имрӯз баҳс мекунад. хабарҳои бештар дар сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам телефони ҳамроҳи шумо.